наворо кадом блогере мехоҳад дар канали худ дар инстаграм дар ютуб гузоред, хоҳиш мекунам гирифта сахранид карда дар ютуби худ гузоред. Ягон жалоб, ягон гапи зиёдӣ намешавад. Ассалому алайкум дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ҳама тансиҳату саломат ҳастед. Худованд ҳамеша саломат бошед. ҳабибулло қурбонов ҳастам бо шумо ва имрӯз дар як мавзӯи хело муҳим ҳам суҳбат мешавем. хоҳиш мекунам ки наворо то ба охир тамошо кунед ва хоҳиш мекунам ки бо диққат гӯш кунед чӣ мегӯям ва хоҳиш мекунам ки моро дар ҳамин навор дастгирӣ кунед, наворо зиёдтар падилица кунед то ин ки мо кори хайреро ки мо карда истодаем хело зарур аст ва бояд ин кор ба гӯши ҳамагон бирасад. Дӯстони азиз, мо як гурӯҳ блогерҳо дар инстаграм чатхона гӯем маслиҳатхонаи худро дорем ки бисёри вақтҳо дар он ҷойҳо баъзе корҳои хайрро ҳама каса сарҷамъона маслиҳат карда баъд пеша мекунем. Картае ки шумо мебинед дар номи Оятулло бародар блогер аст ва барои ёрдами муҳоҷирон дар кулли Русия аст. Дар кулли Русия онҳое ки занҳо ҳастанд, модарҳо ҳастанд, бо оилаҳояшон 2-3 фарзанд ҳастанд ва мутаассифона пул дигар надоранд ки хӯрокӣ бихаранд бихӯранд. барои хӯрдан ҳатто пул надорам. мефаҳмед? баъзеаш занг мезанад, гирья мекунад ки додари азиз, 2 рӯз аст ки бо фарзандонам гурусна хобем. ва боз занг мезанам нафарҳое ки мега бародар пули квартира дода наметонӣ. барои ҳамин мо ба ҳеҷ кас пул наметиҳем. пули квартира, пули патент, ин хел чизо наметиҳем. фақат хӯрока худамон дар ҳар як област волонтёр дорем, бурда дари хонаат метиҳем. рақамҳое ки мебинед илтимос мекунам занг назанед, чуба ки бародари азизи мо Оятулло тӯли 3 рӯз аст ки қариб ки 24 соат дар сари телефон аст. аммо рақами телефон дар дигар мобилни аст ва ватсапаш дар дигар телефон аст. ду тарафа ҷавоб мекард, ба ин тараф ин телефон ба громкост гап задестай, дар инҷо ба ватсап ҷавоб додестай. успед намекунад. На бо ӯ гап задам 1300 непрочитанный смс дар фақат ватсап аст. номер адрестона да да ҳамин номеро ватсап ҳаст модар. Да ҳамин номеро ватсап ҳаст. Ай болош мо бо касига занг задесас. Ай болош мо касига да ҳамин ватсап аст. Да кадом шаҳре, да кадом улицаи квартира номери телефонтон. равон ки ҳатман кӯмак мерасонад. иншолло модарҷон бо мурори замон кӯмактон мекунем. майл модарҷон кушаки шумо як касига бо занг задеса. майл модар майл. хоб худо нигаҳдор. хоб худо. тамоми дунё ки тоҷикое ки моро тамошо мекунанд, дӯстои азиз, ман ҳамон Оятулло ман аст. масалан ки номери картам, номерои телефон дар ман гузошта шудагиай. аз барои худо нигоҳ кунед, бир телефон дар даст май, ина нигоҳ кунед, пештар биё нишонтед. нигоҳ кунед, мо қад зиёд намед, нигоҳ кунед. ина аз болои нигоҳ ки занг задесам. ман як шахс ҳастам. ина ҳар душ занг ин номери дӯстима, ин ватсап. ҳами одам нависес аст. мо чӣ хел шуморо посух битом? бо мурур, бо вақт, мардакои хуб. ина нигоҳ кунед. дар ин 1 минут ҳам нигоҳ кун ки мо шуморо чӣ хел посух бидем. кӯшиш мекунам ҳамаи шуморо ҷавоб битом, лекин намешавад. як хидмат баъзеҳо менависед бародар ки успед намекунад, гашта дуюмбора занг назанед. галасавойро бача куҷо шуде, шумо фиребгар буде, ман ба шумо бовар кардам. сабр кунед дӯсти азизи мо. баналбат шуморо даромада мушкилии худро нависта, адреси худро пурра нависед. тамом. мунтазир бошед. чхеле ки мегӯям дар режим ожидания. мунтазир бошед. аз тарафи мо ба шумо ҳатман занг мешавад. занг мешавад ки мо дар наздикии хонаатон ҳастем, ё ки ба тарафи шумо рафта истодаем. мо оперативна дар ҳар як област волонтёри худро дорем, бурда метиҳанд. шукри аллоҳ сох саломатина расидем, омадем, расондем. бачаҳо 4 нафар буданд. як давом метӣ ака. амин обло акбар. чӣ хали буд иҷа метиш чӣ буд? серебряный панҷа. хоб раҳмат калом.
акаҷон ина мо супоридем ина таганрозки 12 буда ина таганрозки 12 да овардем супоридем ачада як дуо тенакаҷон тамом барои ҳам бачаҳое ки хайр кардем خداوند این خیر کاری شما در باش قبول کنه کشیم بود مثلا نصیب گردونه ربنا آتینا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار الله اکبر улица Мафла Баграмян, дом 8. Чанд нафаре якада хонатон? Секас. چه نداری توری میخوابی خدا عمری خیر امید دم خیر متون برو ورده خانم را ина ин метро люблинояи ман испар 39 корпус яга ина овардем ду я дометека ина ҳам ҷамъия гала одам буда ина инҷа аллоҳ ҳамаи одамои хайр мекунад ҳидоятшон кунад сафшона бисёр кунад аллоҳ акбар ва хоҳиш мекунам дӯстони азиз ягон банк ягон коргари калон бизнесмени калон пули калон ба мо наметиҳад аз ҳамин хотир агар шумо камтараки хӯрока камтараки ғизои запас доред ба мо муроҷиат накунед мо танҳо ба онҳое ёрӣ мехоҳем бидиҳем ки дар ҳолати критически ҳастанд яъне ки ин ҳамин шаб гурусна хоб мераванд дина гурусна хоб буданд мефаҳмед илтимос мекунам баъзеҳо пайдо мешаванд ки парвое надоранд мебинанд ки шанс ҳаст дар ватсап як камтарак нажалас давид мекунанд ва мо вақте ки волонтерҳо бурда продукта метиҳанд мо аллака 150 оиларо додем 150 оила дар кулли россия бурда тақсим кардем мераванд мебинанд тенҷ аст хуб аст ҳолаташ вазъияташ ва намешавад ки аз дасти вай гашта бигирӣ хӯрокаро барои ҳамин хотир дӯстони азиз оне ки шумо мегиред ҳамон хӯрокаро ба он инқадар сахт ниёз надоред дар холодильник ҳаст дар анҷомхонатон каму беш ҳаст ҳамин хӯрок метавонист ки ҳамин шаб дар як хонаи дигар бошад ки дар он ҷо барои ҳамин зор ҳастанд нест ки ҳамеашон бихӯранд барои ҳамин хотир илтимос фақат критически ситуатсия ҳаст ку ҳамон вақт муроҷиат кунед ба ҳамин бародари мо занг назанед нависед ва мунтазир бошед мо худамон бурда метиҳем 150 оиларо мо ҳамин хеле бурда додем дар ин ҷо якду беақлҳо моро сиёҳ карданд гӯё ки мо ягон корҳои леви мекунем агар ақл дошта бошид 20 блогер ҳеҷ вақт ягон кори пинҳонӣ карда наметавонад 20 блогер аз байин гап мебурояд ягон кори пинҳонӣ нест дар ҷо кори хайр аст гуфти мусалмонҳо гуфти худамон ки мо бисмиллаҳ кор карда истодаем и хеле фикри бад накун агар ки худат сарат пусидагӣ аст дар як дивани ғавс ҳака киштагӣ кайф кардаисти аз ту хубтар ҳамон занҳо аст ки амин хоҳар азизамон элнура ҳамин апай собира аст ки бо ҳамин занияшон баромада то 30-40 оиларо ҳамон дастсафкаи хӯрокҳоро ба оҳдаи худ гирифта буда доданд аз ту ҳамон занҳо мардтаранд аз ҳамин хотир ё хаб карда шинед ё ин ки дастгирӣ кунед хоб дӯстони азиз чӣ пунктҳоро дигар нагуфтам илтимос агар шумо тоҷир ҳастед ё ин ки ягон намуди бизнесҳое доред ки ҳоло камтар вазъият безеб аст вале имконияти хайр кардан доред хайр кунед худо хоста бошад иншаллоҳ пас аз гузаштани ин пандемия ҳолати шумо дуюмбора бармегардад шумо дуюмбора боз тиҷори хуб мешавед ҳамааш барқарор мешавад фақат биёед ҳамакаса чхеле ки мо дарк мекунем онҳое ки гурусна ҳастанд шумоам дарк кунед ва моро дастгирӣ кунед ҳоло бо бародар гап задам 1300 та муроҷиат ҳаст дар ватсап муроҷиати ҳоло нокушода ватсап непрочитани нохонда ва дар картаи мо 90 000 рубл аст мо аллакай 150 оиларо ёрдам кардем пулҳоямон тамом шуда истодааст илтимос дастгирӣ кунед дар ҳақиқат занҳое ҳастанд ки гирья мекунанд занг мезананд ку гирья мекунанд хонаҳояшон меравед мебинед дар баъзе вагонҳо хобанд дар баъзе вайронову валангорҳо хобанд дар москав ки дар тоҷикистон ҳамон хел вайрона нест тоҷикистони мо аз ягон ҷояш ман ҳамин хел валангоре ки дар инҷа мебинам ҳамин хел нест баъзе гаражҳода хобанд маблағи мо тамом шуд дигар маблағҳоямон намерасад дӯстони азиз дастгирӣ кунед чанқе ки метавонед зӯратон мерасад пул партоед ман хоҳиш мекунам ки бетараф набошед дӯстони азиз наворо дуру дароз кардам хай ютуб аст инстаграм нест акун дигар
ва як чизи безебаш маро сахт ғамгин мекунад ки бародарҳое пайдо мешаванд ки дар ҳамин шабу рӯзе ки мардум худаш хуни ҷигар аст, мардум худаш дар азоб аст, вақт барои масхара кардани мо меёбанд. яъне занг зада шикоят мекунанд, нола мекунанд, гирья мекунанд, волонтерҳои мо дилашон месӯзад, онҳоро суроғашонро менависанд. вақте меравем як навес аст дар онҷо, меравем як гараж аст, худи ҳамон суроға телефонашро вай муроҷиат кардагӣ дигар намебардорад. бародар, вақти кӯдакбозӣ, вақти масхарабозӣ нест. агар эҳтиёҷ дорӣ, дурустакак дар WhatsApp адреста навис ва дар интизорӣ бош ки ҳоло ба ту занг мезананд ва ёрдами аввалинро мо ба шумо меёрем. ин хел накунед дӯстони азиз. як баъзе адресҳо, баъзе суроғҳо аст ки аз ин ҷо ба ин ҷо 50 километр аст. мо волонтёр барои мо дефитсит аст. меравад 50 километр мошин қатъи меравад, он кас телефонаш намебардорад ва мегардад меояд. боз ин хел накунед. боқи худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. умедвор ҳастам ки шумо ёрдам мекунед ҳамин бародарҳоеро ки ҳамаи ҳаминҳо дар ҳамон пештара корҳои хайре ки мегузаштанд, як 6 моҳ пеш, як сол пеш, ҳамаи инҳо даст доштанд ва имрӯз ба худашон ба ёрдам ниёз доранд. ёрдам кунед дӯстони азиз. худованд ҳаматонро нигаҳбон бошад. ҳеҷ вақт бемор нашавед, эҳтиёт кунед ва моро ҳатман дастгирӣ кунед. наворо кадом блогере мехоҳад дар канали худ, дар Instagram, дар YouTube гузоред. хоҳиш мекунам гирифта сахранид карда дар YouTube худ гузоред. ягон хел жалоб, ягон гапи зиёдӣ намешавад. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. хайр.